ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Довталаб барои камарбанди БМФ Дастин Порье мехоҳад ки охирон муҳорибааш дар ёди ҳама монад. Биёед суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. ин дафъа ман кӯшиш кардам ки ҳамаи корро дуруст ба анҷом расонам. Гуфтанӣ нестам ки пеш ман корҳои нодуруст мекардам, фақат ки ин дафъа версияи пешинаи худро гузаштан мехоҳам. дар формаи хуб будан мехоҳам, то ин ки охирон муҳорибаи ман беҳтарин муҳорибаам шавад. Ба ҳама нишон додан мехоҳам ки сабаби рафтани ман аз варзиш поён рафтани карьерам нест. маро маҷбур накарданд ки аз варзиш равам ва ман намегузорам ки варзиш маро ба нафақа равон кунад. ман бо шартҳои худам рафтан мехоҳам, гуфтааст Порье. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Дастин Порье ва Макс Холлоуэй барои камарбанди БМФ аллакай шаби 19 ба 20 июл дар турнири UFC 318 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. топови ҷангори вазни сабук UFC Педи Пимблейд гуфт ки барои чӣ маҳз ӯ бояд ки зидди чемпион Илия Топурия ҷангад. агар гапа росташро гӯем, пас шояд ки Арман аз ҳама зиёд арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст. лекин ҳамзамон оё ин чиз дар ҳақиқат ҳамин гуна аст? чунки ӯ дар охирон муҳорибаи худ Чарлз Оливейраро бо қарори на ҳамаи доваро шикаст дода буд ва бисёриҳо ҳоло ҳам мегӯянд ки дар ҳамон муҳориба Оливейра пирӯз шуда буд. Оливейра бошад баъди ҳамон муҳориба бо Чендлер ҷангид ки ҳамон муҳориба то қарори доваро рафт ва дар охир Чендлер қариб ки ӯро фавран шикаст медод. ман бошам Чендлерро тамоми 3 раунд задам ва ӯро чунин шикаст додам ки то ман ягон кас ин корро бо ӯ кардагӣ набуд. вақте ки гап оиди ман меравад, одамон фикрҳои худро тағйир медиҳанд, а вақте ки дар ҷои ман дигар ҷангварон бошад, пас ҳамааш хуб аст ва онҳо мегӯянд ки бале, ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳед, ӯ арзанда аст, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин суханҳои Педи ҳақиқат доранд. ӯ дар UFC бебох рафта истодааст ва дар охирон муҳорибаи худ Чендлерро фавран шикаст дод. ва бале, ӯ арзандаи муҳорибаи унвонӣ аст, лекин ба ҳар ҳол баъди Арман Царукян. худи шумо дӯстон оиди ин суханҳои Педи чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. дӯстон, чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонед, финалисти гран-при вазни ним вазни ACA Фаридун Одилов ба октагон бармегардад ва муҳорибаи навбатии худро рӯзи 15 август дар шаҳри Москва дар турнири ACA 190 зидди варзигари бразилӣ Леонардо Силва мегузаронад, ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи рейтингӣ ва шояд ки муҳорибаи довталабӣ шавад. худи Силва бошад боварӣ дорад ки Фаридунро шикаст медиҳад ва оиди ин муҳориба чунин эълон кард: рӯзи 15 август мо ба бузургтарин чорабинии ММА дар ҷаҳон ACA бармегардем. ман тайёрам ки фикрҳои Фаридун Одиловро такон диҳам. ба наздикӣ хурсандӣ мекунем, навиштааст Силва. ва дӯстон, бояд гуфт ки Леонардо Силва дар ACA аз соли 2021 баромад мекунад ва дар ин муддат 8 муҳориба гузаронидааст ки 5 ғалаба ва 3 бохт дорад ва бояд қайд кард ки бохтҳои ӯ зидди ҷангварони сахт ва чемпионҳо буданд. зидди чемпиони пешина Муслим Магомедов, зидди чемпиони ҳозира Адлан Ибраҳимов ва зидди Григорий Матевасян. бо чемпион Адлан Ибраҳимов бошад ҳисоби онҳо 1-1 аст. як маротиба Леонардо ғолиб шудааст ва як маротибаи дигар бошад Адлан. акнун Леонардо Силваро муҳориба зидди довталаби пешина ва финалист Фаридун Одилов интизор аст ки ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион шуда метавонад. ба фикри шумо дӯстон, Фаридун ғолиб шуда боз ба сӯи камарбанд меравад ё ин ки Леонардо Одиловро манъ карда худаш ба сӯи камарбанд меравад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.